корхонаи мурғпараварӣ дар ноҳияи шаҳри Нав дар масоҳати 100 гектар сохта шуда, зиёда аз 30 сехҳои истеҳсолии тухм ва гӯшт дорад. дар паёми навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомӣ Раҳмон эълон гардани ҳадафи чоруми стратегияи давлат саноаткунонии босурати кишвар, соҳибкорони ин минтақа тасмим гирифтанд ки марҳила ба марҳила корхонаро аз нав бунёд намоянд. аз рӯи маълумотҳои корхона имрӯз дар ин ҷо зиёда аз 400 000 мурғ парвариш ёфта бо истеҳсоли тухм ва гӯшти мурғ машғул мебошад. то имрӯз дар корхонаи мо истеҳсоли асосан тухми мурғ ва гӯшти мурғ гӯшти баромонда шудааст. дар давоми 3 моҳ то имрӯз саршумори парранда 300 000 зиёда аз 300 000 ташкил мекунад ва истеҳсоли тухм бошад дар 3 моҳи аввал зиёда аз 8 миллион донаро ташкил мекунад. инчунин саршумори мурғи гӯшти ба 280 000 расонда шуд ва истеҳсоли гӯшт низ зиёда аз 200 000 сентинерро ташкил мекунад. кӯшиш намуда истодаем ки саршумори парранда ва истеҳсоли маҳсулоти онро зиёд намоем. маъмурияти корхона чӯҷаҳоро аз Федератсияи Русия ва Олмон оварда парвариш менамояд. мутахассисон ҳангоми суҳбат мегӯянд ки парвариши чӯҷа заҳмати бисёр талаб мекунад. бояд ҳамеша ба обу нон ва ҳарорати фермаи мурғпарварӣ диққати ҷиддӣ диҳанд. айни ҳол дар корхона зиёда аз 100 нафар коргарон ба кор машғул мебошанд ва албатта ин ин кор буд ки имрӯз шумораи кормандони зиёд гаштааст. музди миёнаи хуб мегиранд ва албатта барои аҳли оилаи худ таъмини аҳли оилаи худ омадбахш ҳастанд. иҷоракорон ба ин кор машғул ҳастанд, кӯшишу ғайрат намуда ҳастанд ки истеҳсоли маҳсулот ва саршумори парранда дар оянда боз ҳам зиёд намоянд ва маҳсулоти истеҳсолии мекардии худро ба бозорҳои ҷумҳурӣ ирсол намоянд. асосан маҳсулоти истеҳсолкардаи корхонаи мо ба пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ва ноҳияи тобеи марказ ба фурӯш бароварда мешавад. бояд гуфт ки дар давони истиқлолият дар мамлакат шумораи чунин корхонаҳо хеле афзудааст ки бо ба истифода додани онҳо садҳо ҷойҳои нави доимии корӣ ташкил мешаванд. маъмурияти корхона нақша доранд боз дигар сехҳои мурғпарвариро эҳё карда сокинонро бо ҷойи кор ва бозори мамлакатро бо маҳсулоти хушсифат таъмин намоянд.